ҷоизаи беҳтарин коргардон ба коргардони филми «Рио» Музаффар Шодиев дода мешавад. раҳмати калон барои Оскари дунявӣ. рости гап мо боварӣ надоштем ки ба ин рӯзо мерасем. бисёр мо шабу рӯз меҳнат мекардем ки мо ба ин рӯзо бурасем. филми тоҷикам дар арсаи ҷаҳонӣ баромад, ба Оскар расид. саломат бошен, нахезен, саломат бошен. раҳмати калон барои шумо устод Ҷеймс Кэмерон устод, ба ҳамаи шумо саломат бошен. аз шодӣ як бовар мекунед ашкам меояд. саломат бошен. Саломат барои Оскар. ура! мо бояд барномаро оғоз кунем. Музаффар бедор шав. муборизҷон, шумо омаден? бале, мо бояд ки барномаро оғоз кунем. имрӯз дар меҳмонии имшаб продюсер, актёр, коргардон Музаффар Шодиев. оғоз мекунем. шом ба хайр тамошобинони азизи телевизиони Тоҷикистон. номи ман Муборриз Усмонов. ин аст барномаи имшаб. бахши хабарии мо аст. бахши хабарии мо оғоз мешавад аз хабарҳои шавқовар. ин хабар пайвастагӣ дорад бо пойтахти азизи мо шаҳри Душанбе. дар шаҳри Душанбе, дӯстони азиз, бо диққат наздик шавед ба экран, бо диққат гӯш кунед. дар шаҳри Душанбе метрои ҳавоӣ месозанд. ҳамин тар дӯстони азиз, аввалин хати метрои ҳавоӣ дар охири соли 2040 ба кор медарояд. дар ин бора расонаҳои маҳаллии кишвар ба шаҳрдории Душанбе хабар медиҳанд. аввалин хати метрополитени ҳавоӣ мешавад ва дарвозаи ҷанубии Душанберо бо сирки шаҳр пайваст мекунад, гуфтанд аз шаҳрдорӣ. метрои шаҳри Душанбе севумин метро дар Осиёи марказӣ хоҳад буд. ҳоло дар шаҳрҳои Тошканд ва Алмато ба сокинон баробари дигар нақлиёт метро низ хизматрасонӣ мекунад. қайд кардан ба маврид аст ки ин бениҳоят хабари хуш аст. мо интизор мешавем метрои ҳавоиро. варзишгари муҳорибаҳои танбатан Некрӯз Мирхоҷаев аввалин бор дар таърихи тоҷик дар яке аз машҳуртарин мусобиқаҳои ҷаҳон Беллатор, ки дар шаҳри Нью-Йорк Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баргузор гашта буд, ғалаба ба даст овард. рақиби ӯ Патрик Кейс аз Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар вазни 70 килограмм буд. қайд кардан ба маврид аст ки дар чунин ширкати промоутерӣ ки ном дорад Беллатор, бори аввал шаҳрванди Тоҷикистон ки миллаташ тоҷик аст баромад кард ва чӣ хеле ки дидед дар ин қувваозмоӣ ӯ ғолиб баромад. мо табрик мекунем Некрӯзро бо ин дастоварди воқеан ҳам бузург. бисёр шод ҳастем ки аллакай дар майдонҳои ҷаҳонӣ ҳамватанони гироми қадри мо парчами Тоҷикистони азизи моро боло бардошта истоданд. ман фикр мекунам ки биёед ҳама якҷоя тамошобинони азиз як қарсаки баланд мезанем ба ифтихори Некрӯз Мирхоҷаев барои ин ғолибияташ. аҳсан мегӯям барои шумо Некрӯз. муваффақиятҳои нави шуморо интизор ҳастем. давом метиҳем хабари навбатӣ. ин хабар бениҳоят шавқовар аст. дӯстони азиз, дастгоҳи кайҳонии ҷумҳурии Чин ки бо муваффақият дар пушти моҳ нишаст, бори аввал дар таърихи инсоният дар сатҳи моҳ таҷрибаи биологӣ анҷом дод. тухми пахта ки моҳпаймои ҷумҳурии Чин бо худ бурда буд, реша давон. тухми пахта дар моҳ, шумо тасаввур карда истодаед? ин аввалин тухмест ки бо вуҷуди сахтиҳои муҳити зист ба монанди сатҳи пасти ҷозиба, радиатсияи баланд ва тафовути ҳарорат дар моҳ месабзад. тухми пахта дар моҳ ҳосили худро дод. акнун як савол пайдо мешавад: кай ба пахтачинӣ меравем? ҳамин тар хабарҳо хуш ҳастанд. фикр мекунам ки рӯзи шумо низ ҳамроҳи мо хуш мегардад. ман 100% гуфта метавонам ки барои шумо таби болидаро кафолат медиҳем. барои хушбахтии одами муосир чӣ лозим аст? корҳо зиёданд ва вақт ҳатто ба чизҳои муҳимтарин камӣ мекунанд. барои дар навбат наистодан ба вазъиятҳои хандаовар нафтидан,
ба ҳар гуна расмиятҳо вақт сарфа накардан чӣ бояд кард? ба хизматрасонии нави Мегафон ҳамёни мобилӣ дар замимаи Мегафон Лайф кор хеле осон гардид. ҳисобҳоро дар як лаҳза пардохт намо, дар дил хоҳ вақту макон. ба хизматрасонии ҳамёни мобилӣ ҳаёт хеле осон шуд. Мегафон, имкониятҳои қуллай аз ту оғоз меёбанд. идома дорад барномаи имшаб дар телевизиони Тоҷикистон ва имрӯз меҳмони имшабаи мо коргардон, продюсер, актёр Музаффар Шодиев. Ма шуморо хушомадед мегӯям ба барномаи мо. Бисёр шод ҳастем ки шумо имрӯз моро ҳамроҳӣ кардед. фикр мекунам суҳбати имрӯзаи мо бениҳоят шавқовар мешавад. Шавқовар мешавад аз кадом лиҳоз? Аз он лиҳоз ки мо имрӯз дар бораи кинои муосири тоҷик ҳарф мезанем. бале. салом алайкум муборизҷон. саломи худро ба кулли тамошобинони Тоҷикистон мерасонем. ман шахсан коргардони ҷавон Музаффар Шодиев кӯшиш карда истодем ки ба қадри имкон санъат синамои тоҷикро ба рӯи ҷаҳон муаррифӣ кунем. ман ташаккур мегӯям барои чунин суханои пур аз меҳру пур аз муҳаббат. салом барои бисёр нафарон шавқовар аст ки шумо чӣ гуна касби коргардониро интихоб кардед ва умуман ворид шудед ба ҷаҳони синамо, зеро ки бисёр нафарон мешиносанд, аммо намедонанд ки мартабаи эҷодии шумо чӣ гуна оғоз ёфтааст ва айни замон дар кадом ҳолат қарор дорад. хеле ки мегӯянд ҳар касеро аз баҳри кори сохтан меҳри ӯро дар дили ӯ дохтанд. ман фикр мекунам ки ҳунар барои инсон худододӣ мешавад. вақте ки ҳунарро худованд дар инсон ки дод, инсон ҳаракат мекунад ки ба ҳамон мартаба расад. вақте ки ман майдаҳак будам дар синфи 2 таҳсил мекардам, ман мухлиси як ҳунарманд будам. ки аст ин нафар? Жан-Клод Ван Дам. Жан-Клод Ван Дам. бале, Жан-Клод Ван Дам мегӯям. аслан кадом филмаш маъқул буд барои шумо? як филм буд, ба русӣ номашро мегӯям, Кравави спорт ном дошт. ман медонам, ман дидам. Фикрам ягон нафаре нест ки ин филмро надида бошад. бале, вай вақте ки дар филм чӣ коре ки мекард, ман ҳамон корро мекардам. вай кӯдак будам, шпагат мегӯям, шпагатоям ҳуй фақат буд. дештед баъдан паго аз хоб хеста намешуд, зеро пор кор намекард. барои ҳамин чунин ҳолатҳо зиёд мешуд. ман аз ҳама муҳимаш медонед чӣ пурсидам? ҳамон рақсе ки мекунад ку дар яке аз филмҳояш, ҳамонро такрор карда метавонед ки не умад. хеле ки мегӯянд ҳунарманд бояд ба ҳама ҳунар дода бошад. рақс гап аст. тамоми ҳунарро мекунем, чизе ки аз дастамон биёяд. муборизҷон хеле рақс накунем, бо ягон кори дигаша кунем. вақте ки филммо бисёр ки тамошо мекардем, аз завқи ҳаминро аз кӯдакӣ гирифтем ва хондем, имрӯз ҳунарманд шудем, коргардон. қадами аввалини худро дар ёд доред дар аламин синамо ба таври ҳирфаӣ? дар ёд дорам, солҳои 2006 сол буд. беҳад завқи зиёд доштам ки дар филм нақш офарам. дар ҷое ки як кастинг мешуд, ман ҳаракат мекардам ки дар он ҷо ҳозир бошам. якум филме ки ман бозӣ кардам, ин нақши ошиқбачаро бозӣ мекардам. ошиқи духтари шоҳ мешавам ки маро дастгир мекунанд, зиндонӣ мекунанд. филмҳои кӯҳнаро бозӣ мекардам. филмҳои пеш буд, асрҳои 20 бозӣ мекардем. баъд аз вай дар филми беҳуда хорам мекунем буд, бо бародари худ Сироҷиддини Ғафурӣ дар он филм коргардон кор мекардам. бо ҳамроҳи вай ёрдам мекардем ки чӣ хел филм месозам. ман вақте ки он солҳо ҳаракат мекардам ки дар як филм бозӣ кунам. чӣ корҳоро карда будед барои ин ки дар як филм бозӣ кунед? масалан он вақтҳо ман медонам ки айни замон барои шумо аллакай дар филм бозӣ кардан, нақш офаридан ин ягон навигарӣ нест, аммо он вақтҳо вақте ки аввалин қадамҳо ҳастанд, чӣ корҳоро карда будед ки айни замон агар шуморо гӯянд ки барои филм нақш офаридан ин корро иҷро кардан наметавонед? ҳамин филм мегуфтанд ку шабу рӯз даводав мекарданд, симҳоро мекашидам, светуро рост мемонам ки ман як нақш дар ҳамон филм бозӣ кунам. ҳатто якумин нақше ки ман бозӣ карда будам, дар як ҷо як дари мошинро ҳуй мекунам, карсонро мегирам, дар кадом филм буд мемонам. тамом ҳамин қадар ман чӣ хурсанд шудам ки ҳамин филм кай мебарояд. ман ҳамонҷо худамро бинам. корҳое ки буд, ҳамаи корҳо иҷро кардед, кори фарошам мекардагиам кардед дар он вақт? ҳаракат мекардам ки як нақшам бошад, бозӣ кунам дар ҳамон филм. ҳозир ҳамон ҳунара ки вақте ки омӯхтем, ҳунарманд чие, коргардон чие, наворбардор чие, танзимгар чие, агар ҳамон коргардоное ки ман қатъи онҳо кор кардам, агар мумкин ҳаваи ҳозир мана гӯям ки биё ҳамин филмро бозӣ кун, шояд ман вая гӯям ки ин филми хел намешавад, устод бояд ин хел шавад. барое ки вақте ки омӯхтем, кино дигар чиеда. як филм метавонад ки як одаме ки аз роҳ бероҳай, вай одамро дар роҳ дарорад.
як филм метавонад ки як ҷаҳонро муаррифӣ кунад. Чӣ хеле ки ҳозир амрикоро аз пушти филм мешиносанд. Вақте ки мо рафтем дидем ҳамун шаҳрҳоро ҳам дидем, шаҳрҳои оддӣ, лекин дар филм ҳамин хел нишон медиҳанд ки бовар кунед мебинӣ мегӯӣ ки ҳамин ҳаракат кунем як бор ҳамун шаҳрҳо равам. Морам дар ҳамин филмомон ҳаракат карда истодаем ки ҳамин хел шаҳромона нишон диҳем, ҳама ҷиҳатан нишон диҳем ки мо чунин ватан дорем, чунин шаҳри мо обод шудааст, чунин бигӯем фарҳанг дорем. Ташаккур мегӯям барои шумо. Оиди Амрико суҳбат шудед. Чӣ хеле ки ман медонам соли 2011 шумо курси коргардониро дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико омӯхта будед. Дар кадом мактабҳои ҳунарӣ дарс мехондед? Рости гап, мо дар инҷа як курси коргардонӣ хондем бо ҳамроҳи устод Фаромарз. Дар инҷа моро устод Қурбони Собир дарс медоданд. Бо ҳамроҳи ҳаваи мо вақте ки Амрико рафтем, дар он ҷо мо фақат таҷрибаомӯзиё кардем бо онҳо. Кае ки вайҳо филм мегирифтанд, ягон навор мегирифтанд, мо бо онҳо мерафтем, таҷрибаомӯзӣ мекардем. Дар куҷое ки филм ба навор мегирифтанд, чизе ба навор мегирифтанд, мо бо онҳо мерафтем, нигоҳ мекардем ки чӣ хел филм мегиранд, чӣ хел ба навор мегиранд, чӣ мехоҳанд. Асос вақте ки мо дар ин ҷорам ки таҳсил мекардем, ман ҳунармандиро дар театри Маяковский таҳсил кардам. Устодои ман Мунира Дадаева буд, Хуршед Мустафоев, Фирӯза Орзуева. Вақте ки инҳо бо мо меомӯхтанд ҳунарманд чи аст, филм чи аст, кино чи аст. Вақте ки мо як саҳнача мекардем, саҳнача 2 дақиқа буд. Саҳначаро этюд мегӯям. Баъд вақте ки мо мехустем, моро мегуфтанд ки шумо бо ҳамин этюдатон чӣ гуфтан мехоҳед? Шумо бо ҳамин саҳначаатон чӣ гуфтан мехоҳед? Мақсад ки ин филм аст 2 соат. Як этюде ки 2 дақиқа буд, мо ба ҳамин бояд мақсад дошта боша. Аллакай ки мо филморо бояд ҳамин хел созем ки ва як мақсад дошта боша, ҳаракат кунем ки мо бо филм ҷавонои имрӯзаро тарбия кунем. Чанде пеш нахуст намоиши филми Риё шуда буд дар Филармонияи Давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ман шахсан худамам иштирок доштам дар ин нахуст намоиш. Филм гуфта метавонам ки дар жанри мелодрама буд, бале, бисёр филми эҳсоснок. Филм воқеан ҳам филми олӣ аст. Ман барои нафароне ки тамошо накарданд, албатта тавсия медиҳам ки тамошо кунанд, вале чӣ хеле ки медонем, то ҳол намоиши пурраи ин филм баргузор нашудааст, ба ҳамагон дастрас нест. Умуман мегуфтед ки ин филм дар бораи чист? Асос филм дар бораи яке аз сарватмандоне ки одами одиро назараш намегирад ва рӯзе мерасад ки худашам ба мисли одами оддӣ мешаваду баъд ҳаётро мефаҳмад. Хурсандиро ба пул мо харидан наметавонем. Аммо хурсандии мо аз пул вобастагӣ дорад. Вобастагӣ дораду, лекин бо дар он ҷо гуфтагием ки боигарию инсон будан бениҳоят муҳим аст. Бисёр гапҳои навз. Аз тарафи хонаи кино ба мо ифтихорномаҳои хуб доданд. Беҳтарин. Чӣ ифтихорнома гирифтед? Таҷикский Оскар. Соҳиби Оскари тоҷикӣ шудед? Бале, соҳиби Оскари тоҷикӣ. Чӣ ном дорад Оскари тоҷикӣ? Оскари тоҷикӣ таҷфилм. Таҷфилм ном дорад? Бале. Яки ҷоизаи тоҷикино бо номи Тоҷфилм? Тоҷфилм. Тоҷфилм. Ягон номгӯй дорад номинатсия? Номгӯй дорад. Тоҷфилм нависондагӣ ба мо додан аз тарафи хонаи кино Носир Раҳмонов Беҳад ба мо дастгирӣ карданд. Аз он кас миннатдорем. Баъд аз ин филм мо камакак бигем қарздорам шудем. ози филмро ба муассисаҳо, ба донишгоҳҳо намоиш дода истодаем. Ҳам як дарси тарбиявӣ гузаронда истодаем, ҳам камакак ҳам бошад ба мо як кӯмаке шуда истодааст ки маблағи ҳамин қарзи кинора ғундорем аз ин чиз. Барои филми Риё ки воқеан ҳам филми хуб аст, сифаташ хуб аст, пеш аз ҳама мазмуни хуб дорад, то як андоза тарбия мекунад инсонҳоро ки роҳ бояд дуруст бошад ва ҳеҷ гоҳ фаромӯш кардан лозим нест ки инсон будан беҳтар аст. Чӣ қадар маблағ сарф шуд? Маблағаш шояд махфӣ бимонад, камакак калонтарак аст маблағаш. Яке шумо гуфтед ки мо қарздор шудем. Барои ман шавқовар аст ки чӣ қадар қарздор ҳастед шумо? Чанд сомон? Як 220,000 сомон қарздор ҳаст. 220,000 сомон. бисёри чизҳое буданд ки бо ба мо бепул доданд. кӯмаки хуб буд ҳам аз тарафи давлат, ҳам аз тарафи соҳибкорон. Ва чӣ хеле гуфтед бюҷети филм калон буд. Аз ҳамин лиҳоз шумо қарздор шудед ва айни замон чӣ хеле гуфтед шумо филми худро дар муассисаҳои таҳсилотӣ намоиш дода истодед. ҳамроҳ нашуда бошӣ. Учаҷон, шумо аз ман боварӣ доред? Се карол кама. Лайло, дӯстат дорам. бовар кун. аз сабаби қиморбозӣ ва рафиқони ҳарома ӯро худо задааст. ҳаракат мекунед ки бартараф намоед.
чаро номи филм маҳз риё аст? бисёри нафарон ҳатто маънои онро намедонанд. Ҳастанд ку бисёр нафари аввалин нестам ки чунин савол метиҳам бификрам. бале ин аз сабаби мо риё мондем. Риё гуфтан баъзе нафароне ки дар ҳаёт риёӣ ҳастанд, дуруя мегӯянд, дуругу мегӯянд, вале ки дар мо як гап мегӯянд, асос кори дигар мекунанд. Мо ҳамин инсонҳоро дар филм нишон додем ки инсонҳо бояд риёӣ набошанд. Яъне ки риёкор. риёкор будани инсон ё хиёнаткор будани ба инсон. медонед ҳатто бисёри нафарон фикр карданд ки филми риё дар шаҳри Рио де Жанейро Бразилия сабт шудааст, ягон алоқа дорад. бале намедонӣ чӣ муборизҷон Рио де Жанейро. баъзе коргардон чӣ хеле мегӯянд, стилистика мегӯянд, стили худашро дорад. Филми пеш аз ин филми мо ба номи Кин буд. Бисёри одамо мегуфтанд ин филми хитоӣ аст. яъне кин гуфта калимаи кина и аз адаби кин мешавад. неши ақраб на аз раи кин аст мегӯянд. Кина гирифтан дар дил. Акин номбар мешавад ҳамчун савримени мегӯянд ку як чизе ё ки риё. ман мебинам филмҳое ки шумо асосан наворбардорӣ мекунед, ҳамчун коргардон дар онҷо фаъолият мекунед, се ҳарф дорад: Кин, Риё. Сукут. Сукут аллакай зиёдтар шуд. Бале не, ин намедонед. Кин, Риё. баъдан чӣ мешавад барои ман шавқовар аст? Аку баъдан мо ҳози як филм гирифта истодаем. Ман як ҳодисаро дидам. Дар ҳаминҷа як бародар доштам, як рафиқи узбекбача доштам. вақте ки ҳамин сарҳадо ҳуйшиданд, хештаборошон омадан, беҳад хурсанд буданд, якдигари қати 20 сол надида буданд. ман ҳамон ҳолата дидам, гирья карданд. баъд ҳамин чизро дидам. ман аку мехоҳам ки як филм дар бораи сарҳади Узбекистон гирам. як чизе ки бадеӣ. ҳамин модари филм ин Голливуд аст мегӯям. вақте ки мо Голливуда тақлид, падари филм куҷо аст барои ман шавқовар? падари филм худамон ҳастем. беҳтарин. махфимон мақсад ки таваллуд мешавад. Тоҷвуд. мо бояд ҳаминро як хеле ки созем филмро. филм бояд ҳамин муаллифнома мақсадаш бояд аввал мобайн охирро дошта бошад. вақте ки аввал мобайни охирро мо расонда метонем, тамошобин ҳамон чизро қабул мекунад. ҷавононе ки ҳозир филм ба навор мегиранд, камака кам бошад ҳамин як ҷиҳати ҳамон маҳорати актёрӣ мактабҳои дар мо ҳаст. донишкадаи санъат, театру курсҳои ҳунармандӣ дарс метиҳанд ба ҷавонон ва наворбардорӣ, коргардонӣ, ҳамин чизҳоро камака кам бошад бояд ҳамин дарсҳоро гузаранд. барои ки вақте ки мо ҳози аллакай суҳбат карда истодем, ин суҳбати мо гуфтугӯи адабӣ карда истодем. дар филмҳои мо бештар ман аҳамият метиҳам гуфтугӯи китобиро истифода мебаранд. ҳой фалони шумо дар куҷо ҳастед? ино бахшиш мегӯянд саҳное ки дар театр мо истифода мебарем. филм, кино ин як саҳнаи ҳаётро нишон медиҳад. чӣ хеле ки мо як саҳнаи зинда, чӣ хеле ки мо дар ҳаёт суҳбат мекунем, ҳамин хел бояд дар филм суҳбат. мо ҳам 100% бо фикри шумо розӣ ҳастам, зеро ки аллакай талаботи замона, талаботи муосир, махсусан стандартҳое ки ҳаст, талаб мекунад ки ҳама чиз зинда аз зиндагӣ нишон дода шавад. бале ҳама чиз зинда бошад, бисёр хуб мешавад. дар муассисаҳои таҳсилотие ки шумо намоиш медиҳед, як чипта чанд сомон аст? дар муассисае ки мо ба намоиш метиҳем, як чипта ба 5 сомонӣ. 5 сомон аст. 5 сомон, бале. дар Хуҷанд намоиш додед аллакай? дар Хуҷандам намоиш додем. дар муассисаҳо 5 сомон буд, дар донишгоҳҳо 10 сомон буд чиптамон. дар кинотеатри Кайҳон 45 сомон буд. аввалин филми тоҷике ба номи Риё ман дар филармония хай тариқи рекламаша ҳаракат кардам ки ба қувват кунам, якумин филми тоҷики мо чипташа 250 сомон фурӯхтем. 250 сомон чиптаро фурӯхтед? Бале. пур шуд толор. ҳатто толор шумо будед ба чашм хитон дидед? ман дидам, ман фикр кардам одатан вақте ки ба нахуст намоиши филм меравӣ, 98% даъватнома аст барои ҳамин. медонед як чизиш ман дар ҳайрат будам ки то 300 сомони нафаре буд ки мехост ки бо нафари якҷоя шинад. мо гуфтем мо ҷо надорем, агар хоҳӣ росто 30 сомонӣ. ман дародам аст, росто ҳам будам. бале ва ё гуфтанд ки банди 300 сомонӣ ман мехоҳам чипта гирам ки мо якҷоя шинем. аку гап сари маблағ намеравад ки коргардон бисёр хурсанд мешавад ки аллакай филми тоҷик мо метавонем, иншоалло ки мо ҳаракат мекунем. ҷавоно мо ҳози камака кам боша, мо ба сарпарастон ниёз дорем, моро дастгирӣ кунем. 100%. мо на ин ки як филми тоҷика, мо ба филм ҳаракат мекунем муборизҷон ки ҷавонора ба филм тарбия кунем ки мо ба кадом роҳ равем, ба мақсад мерасем, ба кадом роҳи нодуруст равем, мо то охира намеравем. филм на ин як ҷиҳати маблағ бояд як дарсаки ибрат гиранд ки вақте мо 5 сомон мегирем а як хонанда ё 10 сомон як чиптаро мегиранд, ай филм ягон чӣ гирифт, мардум меброянд, ҳама хурсанд, ҳама бовар мекунӣ, мегӯям бо кай мешавад ҳамин хел филму биёем ҳафтаи дигар бовар мекунӣ.
айчи коргардон бисёр хурсанд меша вақте мо як филма мекунем мубориҷон бовар мекунем мо шабои дуруст хона мерем дар сари сенарио шаби дуруст фикр мекунем чӣ кор кунем асос коргардон ҳамие ки халқ ҳамун чиза қабул кунад. Ман ҳамчун коргардон бовар мекунем ҳози ҳамин филми худама барои худам як 7% ё 5% қабул кардагиам. ҳолиам 95% ба ҳамун мақсадом расидагӣ нестам. беҳтарин. мо бо ҳаракат мекунем ки филмамона на дар як Тоҷикистон, аллакай дар Узбекистон, дар Москва, дар Қирғизистон, Қазоқистон мисол прокаташа камака кам бошад ҳаракат кунем мо чӣ хел филм ба навор гирем ки дар он шаҳрро мухлиси худашро пайдо кунад. чаро дар ҳамаи филмҳое ки шумо коргардон ҳастед нақши асосиро худатон бозӣ мекунед? ба фикратон аз ҳарду ин касб кадомашро шумо хубтар иҷро мекунед? ман якумин филме ки ба номи Риё худам коргардонӣ кардам. аз ҳамин сабаб ки халқ нагӯяд ки ҳам худаш коргардон ҳасту ҳам худаш нақш бозӣ мекунад. дар филми Кин дигар касро ман коргардон гирифтам кора худам пеш мебурдам. дар филми Сукутам бародари худ буд Сироҷиддин Ғафурӣ вай буд ки корро пеш мебурд. якумин филми ба номи Риё барои чӣ? барои ки агар шумо ҳунарманди Голливуда шиносен Сильвестр Сталлоне меган ба номи Рембо меганам чӣ филмое ки вай кас дорад ҳам худаш дар нақши асосӣ аст, худаш наворбардор аст, худаш продюсер аст, худаш корро анҷом меояд. ва коргардон чӣ хеле ки дар як муассиса якта роҳбар аст баъд дута бо муовини дигар дорад ки муовино корро мебаранд. вақте ки ман худам коргардон ки бошам бо ёвари коргардон мегӯяд ин коргардонам бояд ҳунармандоро тайёр кунад. коргардони дуюмам бояд саҳнаро тайёр кунад. вақте ки ман саҳнаро мебинам коргардони дуюмам мегӯям аз пушти камера нигоҳ кун бозии манро чӣ хеле ки ман бозӣ мекунам бозии манро нигоҳ кун киҷош ки хато аст ғалат аст ва ман бугӯ бо ман айсар бозӣ кунам. ҳамин сабаб ҳама вақт коргардон ба худ ду коргардони дигар дорад ки якҷоя кор мекунад ёрдам мекунад. баъд як чи дигар бо мехоҳам барои чӣ худам бозӣ кунам ки ман ин касбро дӯст медорам мехоҳам пеш барам. вақте ки як каси дигарро мегирӣ вай чеҳра мешавад вай бо меравад давдавро кӣ мекунад худам ки вақте ки чеҳраи худамон агар шинохта шавад ба куҷое ки равем чӣ аз ҷиҳати сарпарастон чӣ аз ҷиҳати дигар бо мо ҳамкорӣ мекунаду кори моро пеш мебаранд. бештар аз коргардонида ҳунармандиро бисёр дӯст медорам нақш бозидана. яке шумо ҳам мехоҳед ки шӯҳратёр бошед мехоҳед ки шуморо шиносанд ҳамчун актёр аллакай мешиносанд боз ҳам зиёдтар шуда истодааст ва пеш аз ҳама шояд як сабаби дигар аст ки шумо фикр мекунед ки дигарон мисли шумо нақшро офарида наметавонанд дар филм. шояд барои ҳамин шумо бозӣ мекунед ки ба тамоми эҳсосот ворид шавед ба анамун сценария. агар мисол коргардони хуб бошад аз як қуттӣ ҳунарманд тайёр мекунад. агар шумо тамошо карда бошед як филм мерафт ба номи Комиссар Рекс дар онҷо як саг роло бозӣ мекарда ҳамун коргардона бинед ки бо ҳайвон чӣ кор кардааст ҳайвон нақша меофарад ина коргардон ҳама. агар коргардони хуб бошад инсоне ки интихоб шудааст вай агар ҳавас дошта бошад ман аз он чизе ки дар кор бошад кашида мегирам. мисол шумо вақте ки филми Риёро дидан гуфтам фалони нақша хуб бозӣ кардааст фалони хуб бозӣ кардааст ҳама гуфтам ба ман. лекин вақте ки ман меистодам фикр мекардам ман бо Бахтиёр бо тахаллуси Бах 84 мегӯям чи Баҳром Ғафурӣ ҳатто устодо қати кор мекардам меҳнати худам мебача ин хел намешавад. вақте ки ту ин касро бозӣ мекунӣ ту аллакай Баха нестӣ ту дар ин ҷо фалонӣ ҳастӣ ту бояд аз дарун бозӣ кунӣ. вақте ки эҳсосота ки додӣ пага баъд аз филм ҳама мегӯянд ки нақша хуб бозӣ карда. ҳеҷ кас намегӯяд ки коргардон азоби машаққате кашидааст ту нақша хуб бозӣ кардӣ. беҳтарин. ман як чизро охирои вақт аҳамият додам. одатан дар филмҳои мо масалан шахсан худаш коргардон аст худаш дар нақши асосӣ аст боз худаш филмро омода мекунад. бале бисёр нафаронро мо дидем бале филмҳо муваффақ шуда истодаанд бениҳоят хуб. аммо бисёр вақт метавонем вақте ки ба филмам дигар майлаш худатон нақши асосиро бозӣ кунед доираи дӯстони муайян даъват мешаванд ки бояд ки дар он филм бозӣ кунанд инам боз дӯстони наздик ҳастанд. ин гап рост аст. ин чизро дурӯғ гуфта наметавонед шумо айни замон. бале ана ки медони як чи гуфтам мегӯям сабаб як чи дига ки муборизҷон якум ин ки санъату варзиш ба пул харида намешавад. ҳатто ман коргардон бошам дар ҷои дар тирезаро монда наметавонам. нафароне ки ман дар ин филм гирифтам ба номи Риё ҳамун нафароне ки мардум шинохта ҳастанд мисол аз ҳамон лиҳоз интихоб кардед? аз ҳамон лиҳозе ки кино ин тиҷорат аст. ман ин нафарро вақте ки интихоб кардам дар филм мардум мебинанд шинохтааст ҳатто дар кадом муассисо дар донишгоҳе ки мо
билетҳоро мо мебарем, мардум мебинанд ҳама омода харидааст ки ин нафарро чӣ нақш бозӣ кардан дар филм. Ва бояд коргардон ҳар як нафара нақша ёба. Агар ман вай кас бародари манам ки бошад дар ин нақш туғрӣ набиёяд, дар ин нақш туғрӣ биёяд, ман наметавонам ки барои бародарам шуда ман филма расво кунум партум. фаҳмо. давом етем. Барои ман шавқовар аст ки айни ҳол чанд филм ба навор гирифтед дар умум? Чанд рӯз пеш мо ҳисоб карда будем, ё 12 ё 13 филм мо дар филмҳо нақш бозӣ кардем. Аз ҳама ҳамин филмҳо ҳамин 3-4 филме ки буд ки ҳамин филмҳое ки худам гирифтам, ҳамин филмҳо бахар таъриф намекунам, ҳамин филмҳо баромаданд. Дигар филмҳое ки нақш бозӣ кардем хайку намедонам. Аз ҳама коргардони бақувват ҳаст дар Амрико Ҷеймс Кэмерон мегам. Ман бисёр кораи вай дӯст медорам. Ваям ҳар як чиза кора нанг хати мегира. Вақте ки вая гуфтанд ки ту филмҳои робот бисёр мегирӣ, чӣ филми Терминатор гирифта буду дигар аз ҳамин сабаб филми Титаника гирифт вай дар жанри мелодрама. Хай дар филм 67 жанр ҳаст. 67 жанр ҳаст. Ин ҳамин жанри мелодрама гирифт ки ҳам филми ҳавай муваффақ шид. Лекин вақте ки мо тамошо мекунем, мо аз чӣ камем? мо бояд чӣ кор кунем? Филмҳо бисёр тамошо кунем. ҳозир дар худамон ҳаста ҷавоное ки филм мегиранд. Ман бисёр аз ин чиз зиқ мешавам ки ҳамун филмҳоро тамошо мекунӣ, на ҳолати гуфтугӯи нутқи гапзанӣ ҳаст, на ҳолате ҳаст ки мисол мардума дода метавонанд як ҷое ки дар ҳамун филм ҳамун кас ашкош рехта се ба ҷои мардумам ашк резанд, мардум механданд. ҳолати вай дида ман ин чиз зиқ мешавам ки ҳамин ҷавонҳоро бисёр хоҳиш дорам, илтимос мекунем ки ҳамин мактабро гузаранд. Не кунанд, мактабро гузаранд. охи мактаба гузаштан дар кор мактаби коргардонӣ, ҳунармандӣ. Театри Маяковский, театри ҷавонон ҳаст ки ба мо 2 соат бегониё 1 ҳафтада 5 рӯз дарсҳои ҳунармандӣ нишон медиҳанд. Бо дархимон 6 моҳа дар донишгоҳи санъат ҳаст ва дар мо устодо ҳастанд, оиди муаллифномаҳо Сафар Ағдодов ва Носир Саидов ва дигар коргардонҳое ҳастанд ки мисол метавонанд муаллифномаҳошонро баранд. Носир Аҳмонов, Толиб Раҳматуллоев, ҳамино да як бор гузаронанд муаллифномаҳошонро, баъд ҳамкорӣ кунанд, ба филм гиранд. Шаб рӯз хона мерим, меҳнат. Асос дар одамизод аз ҳама чизи қимат ин вақт аст. ҳамин вақтро мо бояд беҳуда сарф накунем. Бояд як коре кунем ки худамон аз ҳамон кори худамон ҳаловат барем. як саволи дигар, барои чӣ шумо дар филмҳоятон бо ҳофизон ва варзишгарони машҳури ҷумҳурӣ нақш медиҳед? Мо аллакай инро фаҳмидем, барои ки мехоҳед ки филми тиҷоратӣ гардаду барояд. Аммо мутаассифона Риё филми тиҷоратӣ нашуд то як андоза, чӣ хеле ки медонем, вале ҳамаро истифода бурдед дар он ҷо. Савқовар аст. Ман ба ин саволи шумо ози гуфтам ки ман барои чӣ ин касроро гирифтам, сарояндаҳоро гирифтам ки ҳар як кадоми онҳо мухлис дорам. Баъдан савол пайдо шуд, актёрҳо барои чӣ лозим? Агар он вақте ки сарояндаҳо ҷои актёрҳоро бозӣ кунанд, агар як филм 2 филми нағз бирояд, мардум бинанд ки ҳамин коргардони филм ки аст, аллакай мебиёянд худашон. Дигар сарояндаҳорам лозим нестанд. филмҳои Голливуда тамошо карда бошем, Энрико Иглесиас сароянда аст, лекин дар иштирок мекунад. Ман аз кадом лиҳоз гуфтам ва шумо гуфтед ки ман истифода барам аз лиҳози тиҷоратӣ, аммо аз лиҳози тиҷоратӣ филм чӣ хеле гуфта истодед муваффақ нашуд. Ман худам шахсан филмро дидам. Филм бисёр филми хуб. Бисёр хуб буд. Ман Сабина Шаймардонро дар филмҳои дидам ки жанри комедия доштанд ва ки шумо дар филми Риё воқеан ӯро ба таври дигар нишон додед барои тамошобин. Ман вақте ки дар ёд дорам, дар он ҷо лаҳзае буд ки ӯ дар девонахона аст, ӯ чӣ гуна бозӣ кардааст. Барои ман беҳтарин филм, умуман филми бениҳоят хуб аст. Раҳмати калон Муборизҷон, аз ин гапҳои шумо бисёр хурсанд мешавем. Бо ҳаракат мекунем ки бо аз ин дам филмҳои хуб ба навор гирем. дар вақти нақш бозидан ба актёр чӣ бештар қувва ва илҳом мебахшад? Эҳсосоти шӯҳратёр будан ё вақте хизматҳои ӯро эътироф мекунанд? Бо ҳунарманд мо бояд ҳамин хеле кор кунем ки ҳунарманд вақте ки агар табаш хуш бошад, аз удаи нақш мебарояд. баъд чӣ хеле ки гуфтем, мо вақте ки мехондем барои 3 чиз дидан, шунидан, баҳо додан. Мо бояд ҳунарманд аз дарун вақте ки бозӣ мекунад, ҳамун берун худаш нишон медиҳад. Мо бояд ҳунарманда пешакӣ муаллифномаро тием, ҳунарманд тайёриша бинад ки худашро эҳсосот кунад ки худаш кӣ аст дар ҳамун кино. вақте ки вай донад ки кӣ аст, бо вай мо кор мекунем. вақте ки кор кардем пеш аз нақш ба вай мегӯем ки рав тайёрита бин. вай рафта тайёриша мебинад, мо вайда халал бояд нарасонем, вай дар ҳолати додашуда шуда. вақте ки дар ҳолати додашуда шид, вай кӣ аст, баъд бояд бияд ролша бозӣ кунад, ҳунарша нишон диҳад. филм гирифтан ё нақш бозӣ кардан кори осон нест. ҳунарманд ҳама чӣ шида метавонад, духтур, милиса, прокурор, ҳама чӣ шида метавонад,
лекин бояд маҳората гузара, дарси ҳунармандиро гузара. Лекин ҳастай коргардоное ки мисол ман агар коргардони бақувват бошам, шумо дар ҳунармандӣ завқ дошта бошед ки ман мехоҳам дар кино бозӣ кардан, дар филм бозӣ кардан, агар ҳамон нафаре ки ман шуморо дидагӣ мекунам, ин нафарда бояд нақш бозӣ кунӣ, агар ман ҳунарманди хуб бошам, шумо мебароед аз наст, барои ки ман бо шумо кор мекунам, мебинам, як бор аз шумо аз саҳна мебаронам, ман худам нақши шуморо бозӣ мекунам, шумо мебинӣ чӣ гуна бозӣ кардам, шумо ҳам нақша бозӣ мекунӣ. Нашуд ҳеҷ гап не, бо айсар бояд ҳамин. Ман фикр мекунам коргардоное ки дар филм бо ҳунармандон дашнон када гапои гап ту натонистӣ буро аз саҳна, бояд ихе мекардӣ, бояд ҳунарманд ин суханҳоро нагам, бояд ҳама вақт ба забони хуш, чӣ хеле мегӯянд забони хуш моро аз ҳечаш мебарорад. бачаҷон бояд анихе бошад, ту анихе бошӣ, анихе бошад, ту тавонистӣ, лекин камакаки дигармон ҳозир тамошо кун. Як бор ман нақш бозӣ мекунам, шумо мебинед ман чӣ гуна нақш бозӣ мекунам, ҳамин сабаб маро нигоҳ мекунӣ, мебарои тамом ту тавонистаи камакаки дигар вай қува мегирад, як бор дига мефаҳмонӣ, вай бозӣ мекунӣ. ҳунарманда ҷанг кардан дар кор нест. ҳатто ҳамин фарзандам агар гапи хуш сарша сила кунӣ, бачаҷон ихе ҳамон фарзанд бояд нерӯ мегирад. оиладор ҳастед худатон? Оиладор ҳастам. соҳиби чанд фарзанд шумо? аку шояд мехоҳам ки ин фарзандо махфӣ монанд. махфӣ монанд. Як командаи баскетбол шудем айни замон. Давом метем. Соли 2014 шумо театри ба номи Маяковскийро ҳамчун актёр хатм карда будед. Дар саҳнаҳои театрӣ шумо нақш бозидаед ё ин ки не? Дар саҳнаҳои театрӣ ман нақш бозӣ накардам. Саҳначаҳо мекардем, этюд бозӣ мекардем, чизе мегуфтанд саҳначаҳоро мекардем, испоридем. Театр ба нақш бозӣ накардам. Нақш бозӣ накардед. Ки ният ҳаст ки дар театр дар ягон намоиш иштирок кунед? Рости гап он қадар завқ надорам дар театр нақш бозӣ кардан. Фақат дар кино завқ дорам. Чизе ки барош бенӯяд. Бале. Писанд аст. Писанд аст, бале. Фаҳмо. Гуфта метавонед ки аз коргардонҳои ҷавон ё ин ки аз филмҳое ки истеҳсол шуда истодаанд дар ватани мо кадомаш писанд аст барои шумо? Киро эътироф мекунед? Аз ҷавонон Муҳиддини Музаффар аст, бисёр ҳаракат карда истодааст, филмакҳое карда истодааст ки бисёр тарбиявӣ аст, ба ҷавонон писанд. Филмак ин ибораи нава? Филмак. Яке ин қадар филми миёна филмак. Баъд бо Сироҷиддини Ғафурӣ аст бародар. Хош. Коргардони хуб аст аз ҷавоно. Ки ҳамин ду коргардон. Ҳамин ду коргардоне аст ки бароишон писанд. Барои ман писанд аст корашон, бале, бале. Фаҳмо. Баъд Муҳаммадраби Исмоил аст, бисёр коракҳои нағз дорад вай касам. Аз актёрон барои шумо ки писанд аст аз ҷавонон? Аз ҷавонон ҳастанд ҳунармандое ки вале дар филм нақш бозӣ накарданд. Бисёр ҳунарҳои хуб доранд. Дар театр ҳастанд. Он барои шумо писанд аст. Ман бори аввал ваё дар театр нақш меофаранд, ман мерам нақшҳои вайро мебинам, бисёр ба ман писанд меояд. Барои чӣ истифода намебаред дар филми худ? Ваё ҷои худашонро доранд. Дар театр бояд имонанд. Ман муаллифномаҳое дорам ки ман ваёро дидагиам дар филм. Яки дар оянда ҳаст нақша. Дар оянда ваё ҳаст. Аҳли дин мегӯянд, ману чер мегӯянд. Бисёр нафарон ки ҳамкасбони мо ҳастанд, масалан сароянда ҳастанд ё ровия ҳастанд, дига ҳастанд, ин дурӯғ нест ку мегӯянд, мегӯянд ки Музаффар бародар ягон рол нест. ин чизи муқаррари аст. Асосан имрӯзҳо ду савол медиҳам ба фикри маша. Ягон рол нестай моям бозӣ кунем? Ин саволи якум ва саволи дуюм, кайда интернет киноро мепартоен? Бародароне ки ҳастанд аз Тоҷикистон берун таҳсил мекунанд, донишҷӯ ҳастанд дар шаҳри Москва, дар дигар давлатҳо, ҳар рӯз менависанд бо сайтҳои электроникӣ дар интернетҳо кай мепартоед филми Риёро, кай мебарояд гуфта камакак вақт мегӯем да як моҳ ду моҳи дига мо гузаронем ҳамин маблағҳое ки ҳардор шудаем ҷамъ кунем ӯ мепартоем филмро дар барои дӯстони азиз ман муроҷиат мекунам барои акшо биёед ҳама якҷоя дастгирӣ мекунем филмҳои истеҳсоли ватаниро. Зеро ин филм бисёр филми хуб аст, дар он ҷо ишқ аст, муҳаббат аст, ҳам тарбия мекунад ҷавононро ки дар зиндагӣ бояд ки ҳушёр бошанд пеш аз ҳама. Ман ташаккур мегӯям барои шумо. мо худ ҳозир як бахш дорем, бахши шавқовар ҳамроҳи шумо. Бахши мо ном дорад дубляж бо Музаффар Шодиев, ин аст бахши мо ва худи ҳозир мо як наворро мемонем. Аввал навори аслиро тамошо мекунем, ин як порчаи филм аст. Баъдан мебинем ки дубляжи ин филм агар бо дигар забонҳо шавад чӣ гуна мешавад. Шумо худатон шахсан дар дубляж бисёр иштирок кардед, ягон навигарӣ нест. Медонед чӣ аст навигарӣ аст? Матҳоро бори аввал мебинед ва дар вақти дубляж мебинед. Ана ин чиз навоварӣ.
аки чизро ба ман нишон додед Хуб. якум бор мебинам тайёр нестам хай ғалат шуд хато шуд ҳеҷ гап не мо ҳунармандем ку навора аз сараввал тамошо мекунем якҷа. ба ман падарам мошина харидааст мисли дигарон. ман худам меҳнат мекунам, кӯшиш мекунам ки худам ба мақсади худам бирасам. порчаи филми худатон аст ки ном дорад Кин, 11 сонияшро мо гирифтем. биёед сараввал мебинем ки ин филм бо забони русӣ чӣ гуна агар дубляж кунед садо медиҳад. марамат иро ман хонам агар ёки аз пеши худам ҳам хел гӯям не мо ҳозир дар ин ҷо садоро пас мекунем ва мемонем. мара ба ин ҷо нигоҳ мекунем. рафтем 1 2 3. мне машину отец не купил как у других я сам труду страдаю добиваюсь свой цел. خوش مرا خوب тамошобинони азиз давом метиҳем ва акнун дӯстони азиз тасаввур кунед ки филми Кин дубляж шавад бо забони ҳиндӣ. рафтем. музаффар шумо омода ҳастед? 1 2 3. мере пидни дурас кетра карни харде майн худ кам кия майн апен лакши ко хасил карен ки кошин карта майн. асан давом метиҳем акнун дубляж бо забони олмонӣ. вау омода ҳастед? омода ки бошед рафтем 1 2 3. mein Vater hat das Auto nicht Fias ander gekwacht ich bez selbes gearbeitet ich versuch mein Ziel zu erreichen. беҳтарин давом метиҳем акнун дубляжи филми Кин бо забони англисӣ. тасаввур кунед асан яку якбар наведам чизе шуду гуфтанд ки филми Кин барои мо писанд аст биёед ки мо ин филмро дар амрико намоиш диҳем. 1 2 3. My father did hot by the car-like offers. My first work the two achieve my gold. Yes. биёед акнун дар ин ҷо забони навбатӣ набошад забони хитоӣ аст. биёед мебинем ки филми агар Кинро дар хитоӣ намоиш диҳанд медонед 2 миллиард зиёд аҳолӣ аст дар он ҷо шумо яку якбора миллионер мешавед. Миллионер мешавем. агар розӣ шаванд дубляж кунанд намоиш диҳанд тамом. Tamam. 1 2 3. Wo Fußin mai singa berin. Ja in mai tintin Fußin je zinkun gon zuinin fo lisint. Mai buint. асан мегӯям бисёр хуб буд, бисёр олӣ буд. ман ташаккур мегӯям барои шумо. ин бахши махсуси мо буд ки ном дорад дубляж бо Музаффар Шодиев. ман ташаккур мегӯям ки имрӯз моро ҳамроҳӣ кардед. бениҳоят шод ҳастем. Саломат бошед. суҳбати мо бисёр суҳбати самимӣ буд. фикр мекунам барои мухлисон ва дорони шумо ҳам писанд меояд. дар охир мехоҳам ки як таманиёти худро ба кулли тамошобинони телевизиони Тоҷикистон расонед. Ман таманиёти худамро ба кулли мардуми Тоҷикистон мерасонам ки дар соли 2019 бигзор чӣ муроду мақсаде ки дар дил доранд ба муроду мақсад расонанд. ҷавоно, бародаро, ҳамаи касе ки филмро дӯст медоред биёин филми моро тамошо кунед. мо шуморо интизор ҳастем. бисёр хоксорона. бисёр хоксорона. ман ташаккур мегӯям имрӯз дар меҳмони мо буданд коргардон, актёр, продюсер Музаффар Шодиев. дӯстони азиз, қайд кардам маварид аст ки сарпарасти барномаи имшаб инам бошад ширкати Мегафон Тоҷикистон мебошад. пайваст мешавем ба тарофае ки ном дорад биё бубин ва бо маблағи 149 сомонӣ ворид мешавем ба ҷаҳони интернет. ва пеш аз ҳама қайд кардам ба маварид аст ки шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамаш ба монанди Facebook, Instagram ва дигар мессенҷерҳо ба монанди Viber, WhatsApp тамоман бепул ва боз барои шумо 15 гигабайти иловагӣ дода мешавад барои тамошои видео дар YouTube ва сохмонаҳое ки бо домени TJ мебошанд. хайр, во мехӯрем ҳафтаи оянда.